Инам аромат бачаҳо як асраҷи тозаки хушрӯаки фурӯшӣ. Дӯстони азиз, асраҷи солуш 2003 бачаҳо, моториш 1.6 бачаҳо, сарсияниш зури бадай. Дӯстони азиз, рости гап сиёнкаша мақсад гудако када роӣ када бидиян, камтарак нито кадиян, бо хира кадиян бачаҳо, мошини ношушта. Соҳибшон дар Россия дӯстони азиз ҳамин мошина гуфтанд ки фурӯш дамонед, мошин бениҳоят мегӯяд сарсияниш зур, кондитсионераш мегӯяд як кор мекунад. Дӯстони азиз, ходовой, падовой, баллон, пачка, мошинча идеални сарсияна мегӯяд соҳибшон 2003 май. Дӯстони азиз, асраҷи кузови хечбек. Хоб бачаҳо, утилизация дорад, фақат ки документош буд шудагӣ ҳастад. Нархи мошина мегӯяд 65000 мегӯяд. Бо мегӯяд мақсад ки муомилаи савдои хуб мекунем. Рости гап дар видео безе омадагӣ ҳастад ки мегӯяд мошин мегӯяд идеални сарсияна, мақсад ки 2003 май бачаҳо. Кондитсионер мегӯяд ях, электропакет бачаҳо, баллонош, краскаш мегӯяд, соз мотори коробка мегӯяд сода. Дӯстони азиз, бензини холия мегӯяд соҳибшон. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Дӯстони азиз, агар шумо конкретна харидори аниқ бошед, мумкин ки ягон видеои навша ба шумо када роӣ кунам. Дӯстони азиз, 65000 мегӯяд, бо мақсад ки муомилаи савдои хуб мешавад. 2003 да бачаҳо, мо хеле мақсад кӯшиш кардем ки арзон кунем, яка гуфтанд ки мошинам ғалидагӣ аст, хай исӯсӯ ҳамин мо гуфтам бо арзон мекунем. Марамат, дӯстони азиз, арзон мешавад, метавонед занг занед.